салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи душанбе 30 март ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. имрӯз президент Эмомалӣ Раҳмон 6 узви нави палатаи болоии парлумони Тоҷикистон Маҷлиси миллиро таъин кард. Инҳо президенти Фарҳангистони Улум Фарҳод Раҳимӣ, раҳбари нерӯгоҳи Роғун Хайрулло Сафарзода, муовини сартабиби як поликлиникаи шаҳри Хуҷанд Саодат Аминҷонова, шоира Меҳринисо Бобобекова, раиси ноҳияи Мурғоб Мурзабай Ҷошбаев ва раиси ҷамоате дар ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ Абдурасул Насимов мебошанд. раиси ҷумҳурӣ ҳоло боз исми ду узви дигари палатаи болоии маҷлисро бояд номбар кунад, чун аз рӯи қонунҳои Тоҷикистон аз 33 узви маҷлиси болоӣ 25 нафарро маҷлисҳои маҳаллӣ интихоб ва 8 нафарро президент таъин мекунад. интихобот рӯзи ҷумъа 27 март дар Душанбе ва марказҳои вилоятҳои Тоҷикистон баргузор шуд. мақоми президенти аввали Тоҷикистон дар Маҷлиси миллӣ якумрӣ буда онро Қаҳор Маҳкамов ишғол мекунад. нахустин ҷаласаи ҳарду палатаи парлумон рӯзи 17 апрел баргузор мешавад. баъди ин таъинот шоира Меҳринисо Бобобекова, раиси созмони хубони Порсигӯ, дар суҳбат бо Озодӣ гуфт мехоҳад барои беҳтар шудани сатҳи маориф талош ба харҷ диҳад. ман мехостам ки ба маориф ки имрӯз албатта бо ҳамаи ҷаҳду талошҳо хеле камбудиҳо ҳам зуҳур мешаванд. мактабҳои миёна ки дар як синфхона 40-45 кас таҳсил мекунанд, яъне зиёд шудани шумораи ҳам мактабҳо ки ҳар рӯз ҷаҳду талош мекунанд ҳанӯз кифоя нест. ҳамчунин таъмин кардани муаллимони босавод беш аз ҳама ба мактабҳои миёна, боғчаҳои бачагон. имрӯз инчунин бо қарори президент Шараф Файзуллоев собиқ раиси ситоди нерӯҳои марзбонӣ, сардори раёсати дифоъ ва тартиботи ҳуқуқии дастгоҳи иҷроияи президент таъин шуд. тағйироти кадрӣ ҳамчунин дар вазоратҳои нақлиёт, саноат ва ҳам иқтисоди Тоҷикистон сурат гирифт. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд 44 пизишки тоҷик ҳамроҳ бо пайвандонашон барои хориҷ шудан аз Яман номнавис шуданд. Абдулфайз Атоӣ, сухангӯи вазорат, имрӯз 30 март ба радиои Озодӣ гуфт, ин 44 пизишк ки ҳамроҳ бо фарзандонашон наздики 100 нафар ҳастанд, тариқи ширкатҳои русӣ барои кор ба Яман истихдом шуданд. ӯ гуфт: баъзе шаҳрвандо ҳастанд бисёр дар деҳотҳо дар маламу ҷой карданд ки барои берун бардошт бо роҳ доранда дар роҳош акнуш тариқи фурудгӯ ба кӯмаки вазорати давлати фавқулоддаи Россия ё кормандои ҳамун ширкатҳои Федератсияи Россия деюмш роҳи хушкигард аз тариқи шаҳри Ҳудайда сарҳади Арабистони Саудия барои сафоратҳои мо ҳами дароқати кор кардастанд. бовар меравад дар Яман ҳудудан 200 шаҳрванди Тоҷикистон қарор доранд ки бо шурӯи амалиёти нерӯҳои Арабистони Саудӣ зидди ҳусиҳои шӯришӣ мунтазири кӯмак барои берун шудан аз ин кишвар ҳастанд. Яман як кишвари ноором дар солҳои охир дар иртибот бо қазияи гаравгонгирии ҳамшираи тоҷик Гулрухсор Рофиева ҳам охири соли гузашта ва ҳам аввали имсол дар маркази таваҷҷуҳи матбуот қарор дошт. баъди 105 рӯзи асорат хонум Рофиева озод ва ба Тоҷикистон баргардонида шуд. ба Тоҷикистон як ширкати фурӯши ҷонварони экзотикӣ 5 тимсоҳбачаро ворид кардааст ки дар фурсати кӯтоҳ 3 тои онҳо харидори худро пайдо карданд. 2 тимсоҳбачаро сирки давлатӣ ва 1 тои онро як ширкати тафреҳӣ харидааст. 2 тимсоҳбачаи 4 моҳа ки ҳанӯз ба фурӯш нарафтанд дар як зарфи шишагӣ ё аквариум нигаҳдорӣ ва барои харидорон бо қимати аз 400 то 500 доллар пешниҳод мешаванд. Якта нилски буд, сета кайман. Дуташро харидам. Чизи цирки мо харида буд. Инаш нилски кайман. Инаш 6 метр мешавад ва яш 2.5 метр мешавад. ба гуфтаи масъулин ин тимсоҳҳо аз шаҳри Краснодари Русия бо шартномаи як парваришгоҳи вижаи ин нави ҷонварон ва бо иҷозатномаи Кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон ворид мешаванд. макони аслии зисти тимсоҳҳо Африқо буда, замоне то ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон дар боғи вуҳуши Душанбе ҳам ин нави ҷонварҳоро дидан мумкин буд. дар чанд рӯзи охир дар вилояти Суғд ки ҳафтаи пеш мизбони Наврӯзи Тоҷикистон буд, ногаҳон барф борид. бориш шоми 29 март оғоз ёфта то ҳоло идома дорад ва рӯзи 30 март дар Хуҷанд ҳаво то 4 зери сифр буд. масъулони маркази обу ҳавошиносии Тоҷикистон мегӯянд, шаби гузашта инчунин дар Қайроқуму Истарафшан ва Панҷакент низ барф боридааст. онҳо аз бориши барфи зиёд дар баландкӯҳҳо низ хабар дода гуфтанд, эҳтимол бориши барф дар Ағбаҳо боиси мушкил шудани равоо шавад ва барои дидани
بازگشت زمستان به سوخت و هم دریافت خبر و ویدیوی دیگر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفن همراه مراجعه کنید.